шумо гуфтед ки дар байни дӯстонатон ин мавзӯъро зуд муҳокима мекунед. Бале, ман ба ягон дин боварӣ надорам ва фикр мекунам ки ҳамаи динҳое ки айни ҳол вуҷуд доранд ба мақсади пул кор кардан сохта шудаанд. Масалан, паёмбар Муҳаммад камбағалтарин марди он замон буд. ба хотири пул ба чӣ роҳҳо рафт ва боз ба хотири пул шуда бо зани 40 сола издивоҷ кард. солҳои 500 ва 600 ӯ мушкилотҳои молиявиро ҳал мекард. ӯ гӯшти хугро ҳаром мегуфт, аммо худ гӯсфанд мефурӯхт. аз ҳисоби ин пул ба даст меовард. ту ин суханҳои гуфтаатро исбот карда метавонӣ? Не, ман тахмин мекунам ки чунин буд. ин гумони ту аст, аммо ту гумони худро исбот карда наметавонӣ. майлаш, биё ин мавзӯъро ҳоло дар ин ҷо муҳокима мекунем. албатта муҳокима мекунем. таваҷҷӯҳ кунед, тамоми бутпарастоне ки дар он давра зиндагӣ мекарданд, ҳамаи онҳо тайёр буданд ки тамоми моликияти худро ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам диҳанду ва паёмбар дар ивази моликияти онҳо аз роҳи даъват боз истад, яъне ки паёмбар мардумро ба роҳи ислом даъват накунад. мушрикони он давра паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро даъват карда ба ӯ гуфтанд: мо туро ҳокими худ мекунем, ҳамаи боигарии худро ба ту медиҳем. ҳатто занҳое ки айни ҳол дар никоҳи мо аст, бигзор моли ту бошад. ягона хоҳиши мо аз ту ин аст ки аз роҳи даъват баргард. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба онҳо чунин ҷавоб дод: агар шумо офтобро дар як дастам монед ва моҳтобро дар дигар дастам, ман аз роҳи даъватам бар намегардам. ҳамеша мардумро ба роҳи ислом ва ба роҳи ҳақ даъват мекунам. ана акнун чӣ хеле ки ту гуфтӣ, ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамеша аз пайи пул буд. агар мақсади ӯ пул мебуд, магар ин пешниҳодро аз мушрикон қабул намекард? ман метавонам бовар кунам ки гуфтаҳои ту дуруст аст. албатта, ҳамаи ин дар таърих навишта шудааст. бале, ман дар ин бора хондагӣ ҳастам. баъдан ба ту нишон медиҳам. майлаш, ман як мисоли дигар меорам. як мусалмони оддӣ ки ҳатто қуръонро хонда наметавонад, ба он сабабе ки ӯ мусалмон аст, бо боварӣ мегӯяд ки ман ҷаннатӣ ҳастам ва ба шахсони масеҳӣ ишора карда мегӯяд: шумо дузахӣ ҳастед. ман мехоҳам фаҳмам ки ақидаи чунин мусалмон дуруст аст ё не. фаҳмо, ман ба ту дар ин масъала чунин ҷавоб медиҳам: имконияти дохили ҷаннат шудани чунин мусалмонҳо бениҳоят кам аст. мисол меорам бозии футболро. ду даста бо ҳамдигар бозӣ доранд. яке аз ин дастаҳо дар мобайни бозӣ як гол мезананд ва ин дастае ки аллакай як гол задааст, то охири бозӣ дигар хуб бозӣ намекунанд ва ҳаракати задани голи дуюмро низ намекунанд. барои чӣ? барои он ки онҳо худро аллакай ғолиб ҳис кардаанд, аз сабабе ки як гол задаанд. аммо эҳтимол ҳаст ки дастаи дуюм дар дақиқаҳои охири бозӣ 2-3 гол мезанаду ба инҳо ғолиб меояд. бале, ҳаст. ана аз ҳамин сабаб ман мегӯям ки имконияти дохили ҷаннат шудани баъзе мусалмонҳо бениҳоят кам аст. барои чӣ? барои он ки чунин мусалмонҳо ба худ кафолат додаанд ки дохили ҷаннат мешаванд. ба мисли ҳамон футболбозоне ки як гол заданду аллакай худро ғолиб ҳис кардаанд. онҳо мегӯянд ки мо мусалмон ҳастем, мо дохили ҷаннат мешавем. аммо ин фикр хато аст. имон бурдан ё набурдани ҳар як инсон дар охири умри ӯ муайян мешавад. чӣ хеле ки ман ба шумо бозии футболро мисол овардам, ғолиби бозӣ дар охири бозӣ муайян мешавад. муҳим нест ки дар аввал ва мобайни бозӣ кадом даста чанд гол задааст. муҳим он аст ки баъди анҷоми бозӣ кадом даста аз ҳама голи зиёд задааст. як инсон худро мусалмон мегӯяд, лекин на намоз мехонад, на рӯза мегирад, на худоро мешиносад ва на илми динӣ дорад. чунин мусалмон дохили ҷаннат мешавад ё не? инро мо намедонем. як саволи дигар: ҳама чиз аз ҷониби худованд аллакай муайян шудааст ё ин ки ҳама чизро дар ҳаёти худ мо худамон интихоб мекунем? бисёриҳо мегӯянд ки худованд ба инсонҳо имконияти интихоби озодро додааст. мисол, ҳар шахсе ки мехоҳад ба роҳи нек равад ва ҳар шахсе ки мехоҳад ба роҳи бад равад. агар ҳамаи амали инсонҳоро худованд пешакӣ муайян карда бошад, пас чӣ гуна ба мо имконияти интихоби озодро додааст? масалан, ман одами бадам. хулоса мебарояд ки худованд дар тақдири ман бад буданро навиштааст. саволи хуб: тасаввур мекунем ки ҳар сеи мо дар як ҷо нишастаем ва ман аз дур мебинам ки ду поезд муқобили якдигар ҳаракат доранд ва ман ба шумо мегӯям: бачаҳо, нигоҳ кунед, он ду поезд муқобили якдигар ҳаракат доранд. баъди 10 сония онҳо бо ҳамдигар бархӯрда ба садама дучор мешаванд. ин суханҳоро ман мегӯям ва дар ҳақиқат баъди 10 сония онҳо бо якдигар бармехӯранд ва яке аз шумо ба ман мегӯяд ки дар ин ҳодиса ту гунаҳгорӣ. ман мепурсам: барои чӣ ман гунаҳгорам?
барои он ки ту гуфтӣ ки онҳо ба садама дучор мешаванд ва шумо рафта дар полис аз болои ман шикоят мекунед. Ин амалу гапи шумо оё дуруст аст? Не, нодуруст аст. Дар ҳақиқат дар садамаи он ду поезд ман гунаҳгорам? Не, гунаҳгор нестӣ ва алоқамандие надорӣ. Албатта гунаҳгор нестам. Ман танҳо ба ҳаракати ин ду поезд нигоҳ карда хулоса баровардам. Ана ҳамин гуна худованд медонад ки мо дар ҳаёти худ чӣ амалҳоро ба анҷом мерасонем. Лекин донистани худованд ба амалҳои мо алоқамандӣ надорад. Боз як бори дигар сода карда мефаҳмонам. Ҳар як амале ки мо дар ин дунё ба анҷом мерасонем, ҳар яки онро худи мо интихоб мекунем. Ана ҳамон амале ки бо ихтиёри худ ба анҷом мерасонем, ҳамаи онҳоро худованд пешакӣ медонад. Донистан аз дахолат кардан фарқ дорад. Чӣ хеле ки ман ба шумо ду поезди ба садама дучор шударо мисол овардам, боз як бори дигар мисол оварда хотиррасон мекунам. Ман ҳаракати он ду поездро дида пешакӣ донистам ки онҳо баъди якчанд сония бо ҳамдигар бармехӯранд. Ман аз куҷо донистам ки садама мешавад? Чунки дидам онҳо муқобили якдигар бо суръати баланд ҳаракат доранд. Аммо дар ин ҳодиса ман на гунаҳгорам ва на дахлдорам. аз ҳамин сабаб ман ба шумо мегӯям ки донистан аз дахлдор шудан фарқ дорад. ана ҳамин гуна худованд пешакӣ медонад ки мо дар дунё кадом амалҳоро ба анҷом мерасонем, лекин ба амалҳои анҷомдодаи мо дахлдор нест. дар ҳамин ҷо як ҳолати бисёр муҳимро мехоҳам қайд кунам. кадом миллат таваллуд шудани мо, дар кадом оила ба дунё омадани мо, чӣ қадар умр дидани мо, инҳо ҳама пешакӣ аллакай муайян шудаанд. чӣ миллат таваллуд шуданд, чӣ қадар умр диданд, инро мо интихоб карда наметавонем, барои он ки инҳоро худованд аллакай дар тақдири мо навиштааст. худованд ба инсонҳо танҳо имконияти озоди интихобро додааст. ҳар як инсон роҳу амалу кирдорашро худаш интихоб мекунад. шумо метавонед атеист бошед, метавонед мусалмон бошед. ин ихтиёру интихоби шумост. майлаш, ту гуфтӣ ки мо озод ҳастем. набошад барои чӣ ҳар як дин барои худ талаботҳои гуногун дорад? худованд мегӯяд ки ту озод ҳастӣ, лекин ҳар рӯз бояд 5 вақт намоз хонӣ. ту озод ҳастӣ, лекин бояд рӯза гирӣ. ту озод ҳастӣ, лекин бояд аз моли худ закот диҳӣ. агар ин амалҳоро ту ба анҷом нарасонӣ, ман туро ба дузах мепартоям. лекин ту озод ҳастӣ. ман намефаҳмам ин чӣ гуна озодӣ аст. бародари азизам, худованд озодиро дар интихоб додааст. масалан, шумо атеистед, ягон кас шуморо маҷбур карда метавонад ки мусалмон шавед? не, наметавонад. дар интихоби дин мо озодем. худованд дар қуръон гуфтааст, касе мехоҳад бовар кунад, касе намехоҳад бовар накунад. аммо вақте ки ту дини исломро қабул мекунӣ, бояд шартҳои онро ҳам иҷро кунӣ. дар ин ҷо дигар сухан дар бораи интихоби озод намеравад. барои чӣ? барои он ки ту аллакай интихоб кардӣ. пеш аз интихоб кардан медонистӣ ки дини ислом чунин шартҳо ба мисли намоз хондан ва рӯза гирифтан дорад. масалан, ту дар як ширкат ба кор медароӣ ва пешакӣ медонӣ ки он ширкат ба худ талаботҳои муайянеро дорад. агар ту талаботҳои он ширкатро қабул накунӣ, туро аз кор пеш мекунанд. ба монанди ҳамин вақте ки ту дини исломро қабул мекунӣ, бояд ки шартҳояшро ҳам қабул кунӣ. як саволи дигар: барои чӣ маҳз дини ислом? барои чӣ дини яҳудӣ не, дини масеҳӣ не ва дигар динҳо нею? маҳз дини ислом. ман ҳам китоби қуръонро хондам ва ҳам инҷилро, яъне библияро. ҳозир метавонам ба шумо исбот кунам ки дини ислом дини ҳақ аст. исбот карда метавонӣ? бале, 100% исбот мекунам. боварӣ надорам. агар исбот кунам, дини исломро қабул мекунӣ? агар исбот кунӣ ва ман қаноатманд шавам, баъд фикр мекунам. дар масъалаи китоби қуръон шахсони ғайриисломӣ ду ақида доранд: ё аз ҷониби худованд омадааст, ё ин ки ин китобро одам навиштааст. агар ба қуръон назар кунем, бисёр чизҳоеро ёфт мекунем ки одамизод қудрати навиштани онҳоро надорад. масалан, чизҳое ки олимон якчанд сол пеш кашф карда тасдиқ кардаанд, бисёре аз онҳо 1400 сол пеш дар қуръон аллакай навишта шудааст. дар қуръони карим дар масъалаҳои физикӣ, астрономӣ, зоологӣ ва дигару дигарҳо гуфта шудааст. масалан, дар сураи зумар ояти 6 гуфта шудааст ки мо инсонҳоро дар батни модаронашон дар се торикӣ офаридаем: машима, раҳм ва батн. соли 1974 олимони эмбриологӣ тасдиқ карданд ки ҷанин дар батни модар аз се торикӣ мегузарад: машима, раҳм ва батн. баъдан онҳо диданд ки ин масъала 1400 сол пеш дар қуръон навишта шудааст. умуман номумкин аст ки ягон шахсияти 1400 сол пеш аз ин масъала огоҳӣ дошт. дар сураи ториқ ояти 11 гуфта шудааст: нурҳои офтоб хусусияти инъикосӣ доранд. телефон, радио ва дигар техникаҳои мавҷӣ бо ёрии чӣ кор мекунанд? бо ёрии инъикоси осмонӣ.
олимон инро якчанд сол пеш фаҳмиданд. Дар сураи Наҳл ояти 68-69 гуфта шудааст ки асалро занбурҳои ҷинси занона истеҳсол мекунанд ва дар ҳақиқат илми дунёӣ инро тасдиқ кард. Дар сураи Анкабут яъне тортанак гуфта шудааст ки ҷинси занонаи анкабут тор метанад. Дар сураи Ҳадид ояти 25 гуфта шудааст: мо оҳанро аз осмон фуруд овардем. То асрҳои 19-20 олимон ақида доштанд ки оҳан аз замин пайдо шудааст. Лекин кашфиётҳои нав тасдиқ кард ки ҳангоми таркиши бузург дар кайҳон астероидҳои калон ба замин меафтанд. Ана ҳамон астероидҳо оҳанро ба замин овардаанд. Ана акнун савол ба шумо: 1400 сол пеш ягон инсон ва ё ягон шахсияте метавонад ҳамаи инҳоро донад? Не, албатта, донистани инсон номумкин аст. баъзе аз шахсиятҳо ақида доранд ки китоби Қуръонро ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам навиштааст. ҳазрат хонда ва навишта наметавонист. акнун шумо тасаввур кунед, шахсе ки хонда ва навишта наметавонад мегӯяд ки инсон дар батни модар се торикиро мегузарад. осмон хусусияти инъикоскунанда дорад. оҳан аз замин не, балки аз осмон ба замин омадааст. ва боз ҳазорҳо кашфиётҳои илмии имрӯзаро 1400 сол пеш тасдиқ мекунад. шумо бовар мекунед шахсе ки хонда ва навишта наметавонад чунин маълумотҳоро дорад? Не, албатта. Кӣ метавонад ҳамаи инҳоро пешакӣ донад? албатта созандаи замину осмон Аллоҳи якаву ягона. аксарияти кашфиётҳое ки айни ҳол олимон тасдиқ кардаанд 1400 сол пеш дар Қуръон навишта шуда буд. пайғомбари худо ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам шахсияте ҳаст ки мо пайрави ӯ ҳастем ва роҳи наҷот ҳам дар пайравии ӯст. бародарони азизам, биёед дини исломро қабул кунед ва аз азоби сахт наҷот ёбед. ман ҳамеша ба худо муроҷиат карда мегӯям, агар ӯ вуҷуд дошта бошад, маро ба роҳи рост ҳидоят кунад. ман бошам ин масъаларо хуб меомӯзам ва ба як хулосаи аниқ меоям. гуфтаҳои ту боварии маро ба вуҷуди худованд зиёд кард. шумо кае ки хоҳед метавонед ба назди ман оед. ман боз ба шумо вуҷуди худоро исбот мекунам. кӯшиш мекунам ки шумо яке аз бандаҳои наҷотёфта бошед. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, обуна шавед, лайк монед ва ин видеоро ба тавассути имо, WhatsApp, Viber ба дӯстони худ равон кунед. يا متعالي ارحم حالي إلهي يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي غيرك مالي فأنا عبدك ربي وكلي أرجو